салом алейкум, шумо дар барномаи маҳорат бо нигматов дар шабакаи нигматов. Ирӯз видеои иштирокчиёи гурӯҳи Б-ро тамошо мекунем. 10 нафаранд. Барои ҳамқа гурӯҳи А фаъол бошен, лайкотон бисёр гарден ки шумо инҷа сеюм агар барнома биромад, инҷа барномаи шумо дигар лайк монда намеша. Мо интихоб мекунем 3 нафара. Барои ҳамқа гурӯҳи А фаъол бошен. Имрӯз тамошо мекунем 11-ум иштирокчӣ гурӯҳи Б якум меша. корш фақат ҳамин карта кади бидада, карта кади мезада чизора шарикан зад олти пичи. Ин одами хеле хатарнок айда, барои ҳамин гапи шабона бирам шарикати карта марта назана. иштирокчӣ рақами 11 ай гурӯҳи Б карта кади боз мекардад. иштирокчӣ 12 гурӯҳи Б. Рабат бидайда аксир кор мекардам, аксир кор бахун давад шуд. Хеле хуб. Ресурс бақувват бидай кор мекардайда. Молодец. гурӯҳи Б хеле хуб буда. Ай гурӯҳи А як кас дига ҳам будам харида хонаш мекунам. Ина чувагири байбора чу паро дашама. Ва хелиш кат мекунам, каш кат мекунам. Да ҳама ҷуси кор карду. Хеле хуб. Рақами 12 ба фикр маъми гурӯҳ ба фикр мозиёр тамошо накардам. Бисёр фаъол ҳам меайда. Маълум аст ки чӣ қадр бақувват ай корош. Мош тамошош мекардам. Ҳам вообще рақабат ҳам буда полностью стоит тамошо. Мерем рақами 13 гурӯҳи Б. Да, да. Мардум ғариб ада, мардум ғариб дар беҳади кор кайф кор карда. Полный задиста. Даст кадиза. Хая махорат ай бада сар кас кор карда наметавонам. Беҳтарин. Хол мардум ғариб ҳамин рақами 3 гурӯҳи Б 13 гурӯҳи Б ҳар дастгир мекунам медонда лайкос бисёр бад меша. Ҳарки ҳамаш бача ки дамда мардум кор мекунанд ва нами бисёр дастгир мекунанд. Тасгам якум ҷоя накес. Хеле хуб, хеле хуб. гурӯҳи Б 14 одам. Иран полный корборуш Белда. Это полный белка скоро хорошо. А таджики хидмона монема. Чордаҳумам фақат ҳамин гуфта ки шикатураш ба клёпка мегӯянд, чӣ мегӯянд, ҳамн саби кор ҳамин доштаам настройка.
хубе маҳорати хубе. имконияти фиристодани маблағ аз Россия ба дӯстону наздикон бо барномаи мобилии фаврии интиқол аз Коммерцбанки Тоҷикистон боз ҳам осонтар шуд. Танҳо аз 1 март то 31 майи соли равон тариқи рақами телефон аз дили хоҳ корти Бонкҳои Россия ба сурати ҳисоби ҳамёни мобилии фаврӣ ва корти миллӣ бе комиссия маблағ бифирист. Истифода аз ҳамёни мобилии фаврӣ ва корти миллӣ аз Коммерцбанки Тоҷикистон хеле осон аст. Тафсилоти бештар бо телефони 44 630 88 88 ва ё дар сомонаи cbt.tj. Коммерцбанки Тоҷикистон бо мо имкониятҳо фарохтаранд. Бисёр одамон мегӯянд ки акай Мансур чикор кунем, чӣ маҳорат дори ош мепазӣ, дузандагӣ мекунӣ, чӣ маҳорати дори фарқ надорад ки бар одам мегӯяд акай мо метавонем иштирок кара метавонем оз нав 40 чанд кас пуршида 50 чанд дигар ҷой аст маҳрамат маҳорат гуфти санҷ соҳиби як аз туфон меши 5000 сомон ба ноутбуку телефон а 50 барам як маҳорат ка санҷидан гуфти ки чӣ нест шуд ки ягон чизе ки ту метавонӣ дар ҳайрат мара мемона ман мумкин тра интихоб мекунам бал метавонӣ ки бале ман додан кати вобастаи ҷоизаи ту намеша барои ки иҷо бояд лайк гирӣ мардум дура бояд лайк монам лайкам вобаста калони бад дорам ман 10%-ро ёрдам додам 90% мардум ёрдам мекунам. Тамошо мекунем 15 гуруҳи Б. Салому алейкум акай Мансур, нурма эҳсон. Ман мехостам ки дар озмуни шумо иштирок карда истеъдоди хизмати шумо будам. ҳофизамо фамиёро мебаранд дига агар музиканта мебаранд худшон бас мекунанд ҳамсол ҳамаро мезананд. эҳсонҷон рақами 15 гуруҳи Б. Маҳораташ битбокс буда. О бача. Машинаки красивом естественно красочкам буда да мода. Бахтун BMW, а? BMW красивый. Беҳад хуб. Краска дига тамом машина он бепул краска меша. Надо машина ро краска кардан рафта катра замонҷа ро мебарем шо пешане. ҳар кас ҳам маҳорати краскакӣ надорад рости гап. Як рӯз 10 сол кор мекунам, машина краска мекунам, фикр мекунам он валика гирифтага машина краска караган. Рӯз ҳар кас маҳорати краскакӣ надорад. Баъд краскакӣ зарараш бисёр ада. Ҳар рӯз бор ки дар дуреми чанги ҳами краскаида. Беҳад зарар дорад кор. ҳатто ягон кор безарар нест, ҳама кор зарар. Рақами 17 гуруҳи Б. Ина бародар касабаи мо ба озмуни шумо иштирок Полное. Чӣ мегӯям мира? Фундамент мегӯям чӣ мегӯям? Манали гирифтастан. Не фундамента. Фундамент аз замина, манали 2 метр меша. О, ин фундамент. Фундамент рост фундамент кадушкаша мерези бад манали дам. Беҳтарин чо кор мекунам. Мардуми ғариб ҳам вақт маолам. Чоп гирифтагам. Хай гуфта ки овози дасти шумо дар овозен лайк гузорен дар амзари комментария рақами ҳами иштирокчӣ меша дурен лайк гузорен. Лайкш бисёр шуд. Ман 90% вобастаи ҳами маҳорат бо Нигматов дар дасти шумо, дар дасти ман фақат интихоб мекунам се каса фақат лайк метим шумо туфа хол метим тамом. Ман дигар чӣ кор намекунам. Шояд одамеш ки дар ман 15 хол метим, одаме ки ягон чӣ наметим ша ӯ лайка бисёртар мегира ва тури финалида мегзарад. Гуруҳи Б 18 одам.
мавзӯи иштирокчӣ хурдимода яксола фарқш нест чӣ мофтишам фарқ надорам як кори ки роӣ ки фоидаи худат бошада ба зарар табонад он давона кихтаг як кас наистага да камидаре ки ҳафта меташ ма парто мака то ҳафта ме парто барои 5000 ма парто чи кор кам 5000 кор мекунӣ да як ҳафта рақами 19 гуруҳи Б опера опера як чизи қиндада хонданаш Начак, рақам 19 гуруҳи Б опера гуфтим опера баракалло баракалло гуруҳи Б 20 нафар خل میکشیم ما وقتش مردک رو خل میکشیم آزمون دیگه خل چه گفتیم میتونم هم خیلی کنم میتونم هم خیلی کنم میتونم شما باید جاغاز کنید نگاه که اول نگاه که گریه میکنید خیلی خیلی گریه نکی خیلی بایی خیلی نمیشه خیلی اوکی бача хела свистокзания ёд гирифтаиста ки син солки вақте ки ҳами 18 мераса баъд уже свисток кашида уже опитш калон шуда любой хел свисток мекаша фарқ накунад беҳтарин ва бояд 13 хол тием 15 хол 10 хол 5 хол 15 хол метием ба рақами гуруҳи Б рақами 12 да циркай бачак акробатай кор мекунам 15 хол 10 хола метием рақами 15 да рақами 15 да 10 хол метием гуруҳи Б 10 хола да метием рақами 15 баъд гудак як солада 5 хол метием барки хай гуфтем ки ама хурда иштирокчӣ хурда ҳамида метием ва гуфтем ки ҳаракат кунен чӣ маҳорати дорен роӣ кунен дар телеграми мо ман гуфтам любой чизи медибояд дастон маҳоратона нишон тем ҷо ҳаста ҷо қариб 50 чанд казигада ҷо ҳаста барои ҳамин роӣ кунен вақте ки 10 гурӯҳ шуд ай 10 гурӯҳ айра гурӯҳ мо 3 нафария интихоб мекунем ай 3 нафарӣ мегзаранд 3 каси 10 гурӯҳ бошад 30 кас мешавад ай 30 кас 3 кас ҷои як аввал мешавад ҷои дуюм мешавад ҷои сеюм барои ҳамқа фаъол бошену ва гурӯҳе ки ҳежи партофтаген барои ҳами ҷуро дӯстотона гап занен дуроян лайкотона гузаронанд ки ай шумо уже агар сеюм уж биромад сеюм гурӯҳи сеюм биромад шумо автоматически уже дига лайк монда наметонед автоматически лайк монда наметонед шумо уже фақат чизи буд ҳама одаморо мо интихоб мекунем ки якум дуюм сеюм чӣ мешавад барои ҳамқа фаъол бошед ин буд шабакаи Нигматов Мансур барномаи маҳорат бо Нигматов барори кор акнун дар хона нишаста метавонед ба озмуни маҳорат бо Нигматов озодона иштирок кунед. дар ин озмун аз саргӯшаи Тоҷикистон метавонед ба мо ҳунару маҳорати худро бо телефони мобилиатон сабт карда равона созед ва аъзои акнун аз ин наворҳои ҷолиб беҳтаринашро интихоб мекунад. салом алейкум шумо дар шабакаи Нигматов Мансур ҳол мегӯед чӣ бе қадер набудем мо бодер набудем барои чӣ ки дем як чизе ки навигарӣ кардем навигарӣ чӣ хеле нав ба нав барномаи нав номи барнома ча маҳорат бо Нигматов ин розыгриш намекунем мо ягон каза не билет мехарем ягон каза подписаться мекунем фақат як кор мекунем маҳорати худтон нишон медиҳем ки мара дар ҳайрат монед ма бояд ки дар ҳайрат монем ки ягон гап надорам ин одам кора кардем чихе ҷои якум 5000 сомон ҷои дуюм ноутбук
ҷойи сеюм телефони A50 Samsung. ва ҳам мегӯм иқдома якҷоягӣ бо Коммерсбанк Тоҷикистон пешниҳоди шумо мекунем ва шарикои расмӣ КММ 0101 ва PC бренд. маҳорати худро нишон тен, гитаристен шумо, сварка мекунед, чиз мекунед, мара дар ҳайрат монед. Всё, тамом ҳамқа кор кунед. Рақами мо дар видеотон роӣ мекунед, дар телеграммо мо мегирем, тур якума вивид мекунем, чӣ кор бояд шумо кунед, тамом. барои ҳамқа чӣ маҳорати дорен, маҳоратонро нишон тен ва ба қувват гирен. ва нагуфта намонед ки дар таги видео ссылка мемонам, фаври интиқол барои худтон ягон ки аз Россия ба Душанбе ба хонагиётон агар пул равона карда бошед, маълумот Play Market ва App Store скачат кунену ва истифода баред. ҳаматон дар барори кор сарусимаш гирен ки 5000 сомон ноутбук ва телефони A50 соҳибшон меёвад. тайёрен? номерои телеграм ҳаст, тарзи маълумота ҳозир мебинед. барори кор. маҳорат бо нигматов. чӣ бояд кард? телефони мобилиятонро гирифта ба таври горизонтали маҳорати худро сабт карда ба телеграми мо равона созед. ҳамчунин ному насаб, сину сол ва маҳаллаи зистатонро дар ҷо созед. тарзи овоздиҳӣ чунин мегузарад. ба ютуб канали Мансур Нигматов даромада навори охирон гузашта шударо хуб тамошо кунед ва рақами иштирокчии писандидатонро лайк гузоред. тарзи овоздиҳӣ дар комментария ҷойгузорӣ шудааст. дар ин ҷо 10 нафар иштирок доранд. шумо иштирокчи писандидаатонро бо лайк дастгирӣ кунед. ба ҳамин аз ҷониби шумо як овоз ба ин иштирокчӣ гузаронида мешавад. ғолибонро тӯҳфа интизор аст. дар ҷои якум 5000 сомонӣ, дар ҷои дуюм бошад ноутбук, ҷои сеюм телефони Samsung A50. ҳарчи зудтар маҳорати худро сабт карда ба суроғаи мо равона созед. маҳорат бо Нигматов.